салом дӯстон, имрӯз ба шумо мегӯем ки чаро барои варзишгарони тоҷик дар UFC рақибони нав пайдо кардан осон аст ва чӣ гуна дар UFC муҳрибаҳо барпо мешаванд. мо ба шумо пойафзолҳо ва либосҳоро бо сифати олӣ пешниҳод мекунем ки доставка ба тамоми шаҳрҳои Русия ва Тоҷикистон дорем. барои фармоиш дар WhatsApp рӯи экран бода либос нависед ва мо ҳама вариантҳоро ба шумо равон мекунем. инчунин силкаи телеграм-канал дар зери ҳамин видео. чӣ тавр UFC рақибонро интихоб мекунад? дар UFC як гурӯҳи одамон ҳастанд ки матчмейкер ном доранд. онҳо кори муҳим мекунанд. барои ҳар як муҳориба рақиби мувофиқро интихоб мекунанд. ин корро бо чанд чиз ба назар гирифта иҷро мекунанд. аввал, варзишгарон бояд дар рейтинг ё ҷойгоҳи хуб қарор дошта бошанд. яъне касе ки дар байни беҳтаринҳо ҳаст бояд бо касе рақобат кунад ки дараҷаи наздик дорад. дуюм, стил ва тарзи ҷанг муҳим аст. сеюм, саломатии варзишгарон. агар касе ҷароҳат дошта бошад ё омода набошад, ба ӯ муҳриба намегузоранд. чорум, маъруфият ва таваҷҷӯҳи тамошобинон низ муҳим аст. агар байни ду варзишгар дар шабакаҳои иҷтимоӣ ё расонаҳо баҳс бошад, UFC метавонад ин муҳорибаро зуд ташкил кунад то мардумро бештар ҷалб намояд. чаро барои варзишгарони тоҷик рақибони нав кам мешаванд? баъзан варзишгарони мо рақибони нав барои ҷангҳои оянда намеёбанд. ин сабабҳои асосӣ дорад. пас аз ҷароҳат ё ҷангҳои душвор, варзишгарон вақт мехоҳанд то барқарор шаванд. дар UFC муҳорибаҳо пешакӣ барномарезӣ шудаанд ва наметавон ҳар вақт ҳар ду варзишгарро зуд ба ҷанг баровард. матчмейкерҳо ҳамеша кӯшиш мекунанд ки рақиби муносиб ва хуб интихоб кунанд, яъне на ҳар касро ба варзишгарон пешниҳод мекунанд. ҳамчунин барои таблиғ ва маркетинг баъзе муҳорибаҳо муайян бояд дар вақти муайян баргузор шаванд ки ин бо нақшаи умумии UFC мувофиқ мебошад. чӣ тавр варзишгарон ба UFC дохил мешаванд? барои он ки варзишгарон ба UFC шомил шаванд, онҳо бояд ҷангҳои зиёдро баранду натиҷаҳои хуб нишон диҳанд. стил ва усули ҷангашон ҷолиб бошад. дар расонаҳо ва шабакаҳои иҷтимоӣ фаъол бошанд то диққати тамошобинон ва матчмейкерҳоро ба худ ҷалб намоянд. хулоса, умуман дар UFC ҷустуҷӯи рақибони нав кори осон нест ва як равандест ки вақт ва диққат талаб мекунад. вале барои варзишгарони тоҷик зарур аст ки давом диҳанд ва машқу омодагӣ ва натиҷаҳои хуб бигиранд то имкони ҷангҳои нав ва муваффақиятро ба даст оранд. имрӯз UFC майдони бузургест ки дар он 4 варзишгари тоҷик Нурулло Алиев, Муҳаммад Наимов, Лоиқ Раҷабов ва Муин Ғафуров бо як ҳадафи ягона ҷамъ шуданд. исбот хоҳанд кард ки MMA тоҷик нерӯи пурқувват дар саҳнаи ҷаҳонӣ аст.